ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода, сурдатарҷумон Қурбоналӣ Сатторов. имрӯз дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар дар соли 2024 муфассал баррасӣ гардида вазифаҳои асосӣ барои соли 2025 муайян карда шуданд. ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора шарҳи бештар доранд. 17 январ дар бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат раиси ҳукумати кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис роҳбарият ва аъзои ҳукумати кишвар, дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва воҳидҳои сохтории он, роҳбарони мақомоти марказии давлатӣ, идораҳои назди президент ва ҳукумат, корхонаву муассисаҳои ҷумҳуриявӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти олӣ, марказҳои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоякгузорӣ, бонкҳои давлатӣ ва саҳомӣ, рӯзномаву маҷаллаҳои расмӣ ва дигар шахсони масъул иштирок карданд. дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии кишвар дар соли 2024 муфассал баррасӣ гардида вазифаҳои асосӣ барои соли 2025 муайян карда шуд. дар қисмати аввали маҷлис нахуст ҳисоботи сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоӣ дар соли 2024 шунида шуд. тавре таъкид гардид, соли 2024 дар ҳаёти сиёсиву иқтисодии кишвар як қатор пешравиҳои назарраси иҷтимоию иқтисодӣ ба миён омад. дар натиҷаи татбиқи сиёсати хиратмандона ва дурбинонаи президенти кишвар рушди иқтисодиёт дар сатҳи устувор нигоҳ дошта шуд. ба таъкиди сарвазири кишвар дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба 154,3 миллиард сомонӣ баробар гардид, ки нисбат ба соли 2023 22,6 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. таваррум дар сатҳи 3,6% нигоҳ дошта шуд, ки ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 0,2 банди фоизӣ кам мебошад. соли гузашта нақшаи қисми умумии даромади буҷети давлатӣ иҷро гардида воридоти маблағҳо ба буҷет 46,9 миллиард сомониро ташкил дод, ки нисбат ба нақшаи пешбинишуда 1,8 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. дар соли 2024 нақшаи ҷамъоварии андозу пардохтҳо аз ҷониби кумитаи андоз дар сатҳи 105,3% ё 20,4 миллиард сомонӣ ва хадамоти гумрук 106,8% ё 9,7 миллиард сомонӣ таъмин гардид, ки нисбат ба нақша мутаносибан 1 миллиарду 18 миллион сомонӣ ва 618 миллион сомонӣ зиёд мебошад. зикр гардид, ки ба қисми даромади буҷети суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа аз ҳисоби андози иҷтимоӣ 3,8 миллиард сомонӣ ворид гардид, ки нисбат ба нақша 9,4% зиёд мебошад. сарвазири кишвар иброз доштанд, ки дар соли ҳисоботӣ суръати рушди соҳаи саноат 20% таъмин ва ҳаҷми 3 соли маҳсулот ба 53,8 миллиард сомонӣ баробар гардид. соли 2024 дар ҳудуди кишвар 740 корхонау коргоҳҳои нави истеҳсолӣ аз ҷумла 528 корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси наздики 20 000 ҷойҳои кории нав, иловагӣ ва барқароршуда мавриди истифода қарор дода шуд. таъкид гардид, ки бо мақсади таъмини устувории низоми энергетикии кишвар ва истифодаи самараноки манбаъҳои барқароршавандаи нерӯи барқ дар соли сипаршуда корҳо дар доираи 18 лоиҳаи сармоякгузории давлатӣ барои бунёд ва таҷдиди нерӯгоҳҳои барқӣ, кам намудани талафоти нерӯи барқ ва ҷорӣ намудани низоми билингии он, электрификатсияи деҳот, бунёди хатҳои интиқол ва тақсимоти барқ ва солимгардонии вазъи молиявии соҳа ба маблағи умумии 1,7 миллиард доллар ба роҳ монда шуд. соли ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба 74 миллиард сомонӣ расонда шуда, суръати афзоиши он ба 10,6%
از جمله رستنی پروری 13.4% و چرواداری 4.9% برابر گردید. با مقصد دستگیری صاحبکاری و بهسازی فضای سرمایه‌گذاری طی سال‌های اخیر از جانب حکومت کشور با راه پیشنهاد نمودن امتیازهای اندازی و گمرکی در سمت رشد استحصالات داخلی یک قطار تدبیرها اندیشیده شد. طبق معلومات پیشکی در سال 2024 به کشور 4.9 میلیارد دلار سرمایه خارجی وارد شده است که نسبت به سال 2023 2.1 میلیارد دلار یا 73% زیاد می باشد. در سال 2024 مجموع لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی عمل کننده در کشور 90 عدد و حجم مبلغ آنها 51.9 میلیارد سومانی را تشکیل نمود. در نتیجه اندیشیدن چاره‌های عملی سال 2024 گردش سودا 13.6% افزایش یافته، حجم آن به 65.8 میلیارد سومانی برابر گردید. سروزیر کشور اظهار داشتند که در دوره حساباتی شماره مؤسسه‌های تا مکتبی در جمهوری به 744 عدد رسید که در مقایسه با سال 2023 27 مؤسسه زیاد می باشد. شماره مرکزهای انکشاف بروقتی کودک باشد در این دوره 503 عدد زیاد شده است. سال 2024 در جمهوری 273 عدد مؤسسه تحصیلات میانه عمومی و بنا و صنفخانه‌های علاوگی برای 57610 جای نشست در یک بست بنیاد گردید. در مجموع 2,357,000 خواننده به تحصیل فرا گرفته شد. سال حساباتی در جمهوری 65 مؤسسه تحصیلات ابتدایی کسبی فعالیت نمود که در آنها از روی 14 سمت و 135 اختصاص 23500 نفر خواننده به تحصیل فرا گرفته شدند. تأکید گردید که با مقصد رشد ساحه تندرستی و سری وقت برطرف نمودن مشکلات موجوده، سال 2024 از حساب بودجه دولتی برای رشد ساحه 3.7 میلیارد سومانی روانه کرده شد که نسبت به سال 2023 12.6% زیاد می باشد. گفته شد که در سیاست دولت تاجیکستان تنظیم مناسبت‌های مهنتی، رشد بازار مهنت و با شغل تامین نمودن اهالی موقع اساسی دارد. دوام سال 2024 با مساعدت مقامات دولتی شغل اهالی از جمله توسط یارمارکه‌های جای‌های کاری خالی 22,500 نفر به نمودهای گوناگون شغل تامین گردیدند. در سال 2024 از حساب همه سرچشمه‌ها 247,000 جای‌های کاری نو تأسیس شد که از این 74,000 دائمی می باشد. طور ذکر شد پیشروی‌ها در سمت رشد سیاحی، ترغیب و تشویق و رواج دادن هنرهای مردمی به نظر می رسد. از جمله گفته شد که در سال 2024 1.4 میلیون سیاح به تاجیکستان تشریف آوردند. تأکید گردید که در این دوره در سمت برگزاری چاره‌بینی‌های فرهنگی و عمومی و معرفتی فعالیت ساختارهای دولتی تقویت داده شد. بخصوص برگزاری برنامه فرهنگی بخشیده به بزرگداشت مولانا جلال الدین بلخی در قرارگاه یونسکو، اینچنین به فهرست میراث غیرمادی بشریت وارد گردیدن جشن مهرگان و صنعت ساخت و نواختن رباب از قبیل رویدادهای مهم به حساب می روند. در ادامه مجلس وسیع حکومت کشور حسابات وزیر مالیه فیض‌الدین قهارزاده، وزیر رشد اقتصاد و سودا ذوقی زاده، رئیس کمیته انداز نصرت الله دولتزاده، سردار خدمات گمرک خورشید کریمزاده و دیرکتور اگنتی سقورته اجتماعی و نفقه دلمراد دولتزاده شنیده شد. سرور دولت محترم امام علی رحمان به راهبران وزارت و اداره‌های سمت اقتصاد و مالیه در پی حساباتشان دایر به دریافت سرچشمه‌های نوی درآمد به بودجه دولتی سپارش‌های مشخص دادند. دایر به فعالیت مقامات نظارتی و سنجشی در سمت پیشگیری جنایت و جنایتکاری، برطرف‌سازی قانونشکنی‌ها در ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی و رعایت حتمی قانون‌های عمل کننده کشور، پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان یوسف رحمان، دیرکتور اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا سلیمان سلطانزاده و رئیس پالاتای حساب قراخان چیلازاده حساب دادند. در ادامه مجلس رئیس کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی سلطان رحیمزاده، رئیس بانک ملی تاجیکستان فردوس طالبزاده، رئیس بانک دولتی امانتگذاری امانت بانک علی جان سلیمزاده، وزیر صنعت و تکنولوژی‌های نو شیرعلی کبیر، وزیر کشاورزی قربان حکیمزاده، وزیر انرژتیک و ذخیره‌های آب
далер ҷумъа оид ба рафти иҷрои супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазъи рушди соҳаҳо ба сарвари давлат гузориш доданд. зимни ҳисоботи вазири кишоварзӣ президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба ривоҷ додани бахши пахтакорӣ ки яке аз манбаъҳои асосии таъмини ашёи хом барои саноати сабук ва ҷойҳои фаровони корӣ барои мардум аст, ба масъулони сатҳи ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ супоришҳои қатъӣ доданд. ҳамчунин супоришҳои мушаххас доир ба рушди соҳаи саноат аз ҷумла иҷрои ҳадафҳои солҳои 2022-2026, солҳои рушди саноат, дигар барномаҳои давлатӣ, афзун намудани иқтидорҳои истеҳсоли нерӯи барқ ва кам кардани талафоти барқ дода шуд. дар маҷлиси васеъи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба натиҷаи корҳо дар соли 2024 ҳамчунин ҳисоботи вазири нақлиёт Азим Иброҳим ва раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист Баҳодур Шерализода шунида шуд. ба масъулини соҳаҳо супориш дода шуд ки барои суръатбахшидани раванди рақамикунонии соҳаи нақлиёт, роҳандозии инфрасохтор барои нақлиёти барқӣ ва паёмадҳои тағйирёбии иқлим, беҳдошти вазъи экологӣ, ҳифзи муҳити зист ва дигар масъалаҳои марбут ба бахшҳо чораҳои бетаъхир андешанд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни ҳисоботи худ изҳор доштанд ки соли 2024 аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе барои амалӣ намудани ҳадафҳои стратегии кишвар ва дар ин замина баландбардоштани некуаҳволии сокинони пойтахт, инчунин ба марҳалаи нави рушд ворид намудани шаҳри Душанбе як қатор иқдомоти созанда амалӣ гардид. соли 2024 маҷмӯи маҳсулоти пойтахт ба 31.3 миллиард сомонӣ расида. суръати афзоиши он нисбат ба соли гузашта 8.3% афзоиш ёфт. ҳиссаи пойтахт дар маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар 20.4%-ро ташкил кард. корхонаҳои саноатии шаҳри Душанбе дар ин давра ба маблағи 5.2 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд ва суръати рушд нисбат ба соли гузашта 25% афзоиш ёфт. ҳаҷми содироти корхонаҳои шаҳр ба хориҷи кишвар ба беш аз 170 миллион сомонӣ расонда шуд. ба таъкиди раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ соли сипаришуда дар пойтахт 141 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бо беш аз 7600 ҷойи кории нав ба фаъолият шурӯъ намуд. соли 2024 дар соҳаҳои гуногуни иқтисодӣ ва иҷтимоии шаҳр аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо зиёда аз 43000 ва дар зарфи 8 соли охир беш аз 280000 ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шуд. гуфта шуд ки дар 4 соли фаъолияти фонди дастгирии соҳибкории истеҳсолӣ барои амалисозии 62 лоиҳаи соҳибкорони истеҳсолӣ беш аз 302 миллион сомонӣ қарзҳои имтиёзнок дода шуд ва бо истифода аз қарзҳои додашуда то имрӯз 60 коргоҳу корхонаи истеҳсолӣ бо таъсиси беш аз 2000 ҷойи нави корӣ бунёд ёфт. зикр гардид ки тибқи нақшаи чорабиниҳо ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатӣ 4337 тадбир амалӣ гардида беш аз 14000 ҷойи кории нав муҳайё карда мешавад. то имрӯз 2464 тадбир аз ҷумла бунёди 37 муассисаи таҳсилоти умумӣ ва томактабӣ, 21 муассисаи тандурустӣ, 56 коргоҳу корхонаи саноатӣ, 44 километр роҳ, 9 иншооти варзиш, 5 меҳмонхона ва иншооти дигар бо таъсиси зиёда аз 8000 ҷойи нави корӣ амалӣ карда шуд. таъкид гардид ки соли 2024 дар корхонаҳои барқу гармидиҳӣ 1.7 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истеҳсол карда шуд ки нисбат ба соли гузашта 31% зиёд мебошад. барои эҳтиёҷоти шаҳр 4.2 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ истифода гардид ки нишондиҳанда нисбат ба соли гузашта 535 миллион киловатт-соат зиёд аст. маблағи умумии барқи истифодашуда 1.5 миллиард сомониро ташкил дода ҷамъоварии маблағи он ба 96% нақша баробар гардид. дар давраи ҳисоботӣ ҳаҷми умумии маблағгузорӣ ба сармояи асосӣ аз ҳисоби ҳамаи манбаъҳо ба 6.1 миллиард сомонӣ баробар гардид ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 20% зиёд мебошад. дар ин давра сармоягузории мустақим ба иқтисодиёти шаҳр ба 1 миллиард сомонӣ баробар гардид ки нишондиҳанда нисбат ба соли 2023 320 миллион сомонӣ
زیاد می باشد. سال 2024 بیش از 635,000 متر مربع و در 8 سال اخیر زیاده از 3 میلیون متر مربع خانه‌های استقامتی و مرکزهای سودا و خدمترسانی به استفاده سپرده شد. سالی سپری شده برای اجرای کارهای ساختمان و لایحه‌کشی 927 میلیون سومانی مبلغ‌های بودجتی روانه گردیده. یک قطار انشاءات و انفراساختار ساحه‌های معارف و تندرستی و شبکه‌های مهندسی به طور زمانوی طرح‌ریزی و نوسازی گردیدند. دوام سال 2024 از حساب همه سرچشمه‌ها در شهر دوشنبه 32 کیلومتر راه‌ها با مبلغ 617 میلیون سومانی ساختمان و نوسازی شد. در ظرف 8 سال اخیر در پایتخت 192 کیلومتر راه‌ها با مبلغ بیش از 3 میلیارد سومانی نوسازی گردید. با مقصد گزارش به اقتصاد سبز سال 2024 30 الکتروبوس به استفاده ساکنان قرار داده شد و خریداری باز 60 الکتروبوس در نظر است. برای تطبیق کنسپسیای نقلیاتی برقی یکجا با شرکت‌های کرایه‌کش و صاحبکاران 4350 ماشین برقی وارد گردیده. پارک نقلیاتی شرکت‌های کرایه‌کش پرره به نقلیات برقی گذرانده شد. بودجت شهر در سال 2024 به مبلغ 4.6 میلیارد سومانی یا 11% بر زیاد اجرا گردید که نسبت به نقشه 452 میلیون سومانی زیاد می باشد. سال 2024 به اقتصاد پایتخت 4.7 میلیارد سومانی سرمایه خارجی جلب گردیده. در 8 سال اخیر این رقم به 30 میلیارد سومانی رسید. حالا در پایتخت عملی سازی 17 لایحه سرمایه‌گذاری به مبلغ 3.2 میلیارد سومانی ادامه دارد که در دایره آنها تا امروز کارها در حجم بیش از 2.3 میلیارد سومانی انجام داده شده است. مسئله‌های بهتر نمودن شرایط مؤسسه‌های تعلیمی، بلند داشتن صفت تعلیم، سطح دانش خوانندگان و سویه کسبی آموزگاران تحت غمخواری و دستگیری دائمی رهبریت شهر قرار دارد. ابراز داشتند رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی. با این خاطر سال 2024 در شهر دوشنبه 7 مؤسسه تعلیمی با 13620 جای نشست و 3 مؤسسه تا مکتبی برای بیش از 500 تربیت گیرنده ساخته به استفاده داده شد. در 8 سال اخیر 53 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی با 96700 جای نشست و 25 مؤسسه تا مکتبی برای 4800 تربیت گیرنده بنیاد کرده شد. حالا در شهر ساختمان باز 21 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی با 40000 جای نشست در 2 بست و 60 مؤسسه تا مکتبی برای بیش از 12000 تربیت گیرنده با مرام ادامه دارد. گفته شد که سال 2025 در پایتخت باز 6 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی با 13520 جای نشست در 2 بست و 9 مؤسسه تا مکتبی برای 2280 تربیت گیرنده بنیاد کرده می شود. سال حساباتی مؤسسه‌های طبی شهر در دایره 12 برنامه دولتی ساحه تندرستی به مبلغ 21 میلیون سومانی با تجهیزات و دستگاه‌های پیشرفته طبی تامین گردید. با مقصد تطبیق سیاست دولتی جوانان، رشد تربیت جسمانی و عمومی‌گردانی ورزش در این دوره نخستین مسابقه بین المللی گرند اسلم اوید به گشتین جودو، نخستین چمپیونات جهان اوید به گشتینگیری، نخستین چمپیونات جهانی جودو میان جوانان تا 21 ساله و نخستین چمپیونات جهان اوید به سامبو با اشتراک ورزشکاران از 167 دولت دنیا برگزار کرده شد. تاکید کرده شد که با مقصد سبز و خرمگردانی شهر سال سپری شده بیش از 400,000 بیخ درخت و بوته‌ها و 19 میلیون بیخ گل‌های موسمی و بسیار ساله شنانده شد. در نقشه است که در موسم نهالشناری زمستان سال 2024 و بهار سال 2025 توسط حشر عمومی شهری باز بیش از 600,000 بیخ درخت آرایشی و سایه افکن شنانده شود. رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان علیشیر میرزاناباد، رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده و رئیس ولایت ختلان دولتعلی سعید دایر به نتیجه‌های رشد اقتصادی و اجتماعی ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌ها در سال 2024 حسابات دادند. تاکید شد که در دوره حساباتی اجرای نقشه بودجت محلی ولایت مختار کوهستان بدخشان از روی درآمدهای خودی به اندازه 107.9% اجرا شد. در شهر و ناحیه‌های ولایت با بنیاد کارخانه‌های 3 ساله دقت ضروری داده شده 43 کارگاه صنعتی به استفاده داده شد. در ولایت سود باشد طبق نقشه در سال 2024 166 کارخانه و کارگاه نو با 2060 جای کاری به فعالیت شروع کرد. در این دوره حجم استحصال محصولات صنعتی ولایت به 30 میلیارد سومانی رسانده شد.
در ولایت ختلان دوام سال 2024 155 انشاءات ساحه معارف به استفاده داده شد که 58 عدد آن به مبلغ عمومی 90 میلیون سومانی از حساب صاحبکاران محلی بنیاد گردیده است. گفته شد که در دایره نقشه چهاربینی ها به افتخار 35 سالگی استقلال دولتی در شهر و ناحیه های ولایت ختلان 1663 انشاءات ساخته شد که 134.1% نقشه سالانه را تشکیل می‌دهد. سرور دولت محترم امام علی رحمان به رئیسان ولایت‌ها و شهر و ناحیه‌های کشور برای گسترش بخشیدن روند آمادگی به جشن 35 سالگی استقلال دولتی تطبیق نشانده‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان زیر نظارت گرفتن روند تعلیم و تربیت نسل نورس، بررسی سریوقتی عرض و شکایت‌های مردم، دستگیری صاحبکاری، تأمین رشد استوار اقتصادی و اجتماعی، افزون نمودن حجم استحصال محصولات صنعتی و کشاورزی و بیشتر نمودن حجم صادرات آنها دستور و سفارش‌های مشخص دادند. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар идомаи маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар дар соли 2024 бо таҳлилҳои суханронӣ намуданд. сарвари давлат барои иҷрои нишондиҳандаҳои паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳукумати кишвар, вазорату идораҳо ва мақомотҳои иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш доданд ки тамоми кӯшиши худро баҳри иҷрои саривақт ва сифатноки вазифаҳо ва дастуру супоришҳо сафар барнамоянд. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳукумати кишвар, вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатиро вазифадор намуданд ки фаъолияти худро вусъат бахшида тибқи супориши қаблӣ суръати рушди иқтисоди кишварро дар соли 2025 дар сатҳи накам аз 8% таъмин намоянд. супориш дода шуд ки дар ин ҷода хусусан ба масъалаҳои ташаккули иқтисоди сабз, суръат бахшидани раванди рақамикунонии соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва вусъат додани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ диққати аввалин дараҷа дода шавад. президенти кишвар истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои нави истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок бо арзиши баланди иловашуда, тақвияти иқтидори содиротии кишвар, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва беҳтар намудани сифати хизматрасониҳои иҷтимоиро аз ҷумлаи масъалаҳои аввалин дараҷа номиданд. таъкид гардид ки дар соли 2024 бо мақсади иҷрои нақшаи чорабиниҳои зидди буҳронии ҳукумат ва татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки сармоягузорӣ аз шарикони рушд беш аз 16 миллиард сомони грант ва қарзҳои имтиёзнок ҷалб карда шуд. сохторҳои марбута вазифадор шуданд ки иҷрои барномаҳои муштараки ислоҳотро бо ниҳодҳои байналмилалии молиявӣ саривақт таъмин намуда барои идома додани раванди ҷалби маблағҳои грантӣ ва қарзҳои имтиёзнок ба соҳаҳои иқтисоди миллӣ ва дастгирии буҷети давлатӣ чораҳои амалӣ андешанд. бо мақсади таъмин намудани бозори истеъмолӣ ва коҳиш додани вобастагии бозори дохилӣ аз молу маҳсулоти воридотӣ, сарвари давлат зарур шумурданд ки барои афзоиш додани ҳаҷми استحصال محصولات صنعتی و کشاورزی و استفاده ثمراناک اقتدارهای موجوده تدبیرهای ایلاوگی اندیشیده شده معتدل نگاه داشتن نرخ‌ها در سال جاری تامین گردد. سرور دولت محترم امامعلی رحمان آمار محصولات صنعتی غذایی را که از بیرون وارد می شود تحلیل نموده تاکید نمودند که аксари ин маҳсулот бояд дар дохили кишвар истеҳсол шаванд. гуфта шуд ки дар соли 2024 бо вуҷуди дар сатҳи 104% иҷро гардидани нақшаи даромади буҷети давлатӣ дар баъзе ниҳодҳои ноҳияҳои кишвар нақшаи ҷамъоварии андозу пардохтҳо таъмин карда шуда ки андешидани тадбирҳои иловагиро талаб менамояд. аз ин рӯ роҳбари давлат супориш доданд ки сохторҳои марбута барои дарёфти захираҳои нави молиявӣ ва ҷалби пурраи манбаъҳои даромад ба буҷети давлатӣ, сифатнокии таҳия ва иҷрои он, инчунин боз ҳам кам кардани бақияпулиҳои андоз тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. президенти кишвар ба вазорату идораҳои масъул супориш доданд ки бо мақсади ҳалли саривақтии масъалаҳои иҷтимоии аҳолӣ ва фароҳам овардани шароит барои зиндагии арзандаи мардум, аз ҷумла иқдоми баландбардоштани музди меҳнати кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои маориф, илм, тандурустӣ, соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, нафақа ва стипендияҳо чораҳои мушаххас андешанд дар самти сарфакорона ва мақсад
масъаднок истифода намудани маблағҳои буҷетӣ вазорату идораҳои марбута супориш гирифтанд, ки камбудиҳои ҷойдоштаро ҳарчи зудтар бартараф карда истифодаи самараноки маблағҳои буҷетӣ ва шаффофияти хароҷоти онро таъмин созанд. Истифодаи технологияҳои рақамӣ ва гузариш ба низоми пурраи пардохтҳои ғайринақдӣ дар фаъолияти мақомоти давлатӣ ва соҳаҳои мухталифро президенти кишвар талаби қатъии рӯз номиданд. Таъкид гардид, ки барои вусъат бахшидани ин равандҳо дар паёми роҳбари давлат солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шуд. Ба ҳукумати кишвар супориш дода шуд, ки баҳри амалӣ намудани ин иқдом нақшаи мукаммали амалро қабул ва татбиқ намояд. Дар робита ба масъалаҳои ҳалталаби гузариш ба низоми рақамӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешидани як қатор тадбирҳоро зарур шумурданд. Аз ҷумла вазорату идораҳо дар муҳлати 3 моҳ ба низоми байниидоравии ҳамгироии иттилоотӣ ба таври ҳатмӣ бояд пайваст шаванд. Вазорату идораҳои хизматрасон то ташаккул додани маҳзанҳо барои анҷом додани раванди фаъолияти дахлдор аз имконияти низомҳо дар агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ ташаккул ёфта истифода намоянд ва дастгоҳи иҷроияи президент ва мақомоти марказии ҳокимияти давлатӣ бо мақсади таъмин намудани фаъолияти самараноки ҳукумати электронӣ гардиши пурраи электронии ҳуҷҷатҳоро аз 1 июли соли 2025 ба роҳ монанд. ба ситоди ҷумҳуриявӣ супориш дода шуд, ки оид ба масъалаҳои рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ, ҳисоббарбаркуниҳои ғайринақдӣ ва ҳалли масъалаҳои мавҷуда чораҳои фаврӣ андешанд. таъкид карда шуд, ки гарчанде пардохтҳои ғайринақдӣ барои хариди молу хизматрасониҳо дар ҳаҷми умумии пардохтҳо бо истифода аз воситаҳои электронии пардохт аз 6,9% соли 2019 то 26,2% дар соли 2024 расонида шудааст, вале натиҷаи мазкур ҳоло ҳам қаноатбахш нест. Бинобар ин, Бонки Миллӣ вазифадор гардид, ки якҷо бо вазорату идораҳои дахлдор бо мақсади вусъат бахшидани ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ва рушди инфрасохтори низоми пардохт тадбирҳои иловагӣ андешад. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки ҳарчанд дар соли 2024 сармояи мустақими хориҷӣ ба кишвар беш аз 4,3 миллиард сомониро ташкил дода, нисбат ба соли 2023 39% афзоиш ёфтааст, вале ҳаҷми он барои қонеъ гардонидани талаботи рушди иқтисоди кишвар ҳоло ҳам кофӣ нест. Ба Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, вазорати идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода шуд, ки ҷалби сармояи мустақимро ба маротиб афзоиш диҳанд. Зимнан таҳлили вазъи соҳаи кишоварзӣ, роҳбари давлат иброз доштанд, ки бо вуҷуди пешравиҳои соҳа дар соли 2024 имкониятҳои мавҷуда ҳоло ҳам ба таври зарурӣ истифода нашудаанд. Дар робита ба ин зарур шумурда шуд, ки барои истифодаи самараноки заминаҳои кишт, баландбардоштани ҳосилхезии онҳо, таъмин намудани хоҷагиҳои кишоварзӣ бо тухми баландсифати зироатҳои кишоварзӣ, ба хусус пахта ва ғалладунагиҳо ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои навикорӣ ва зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ тадбирҳои иловагӣ андешида шаванд. Барои расидан ба ҳадафи стратегии саноатикунонии бо суръати кишвар ва талаботи барномаи давлатии рушди содирот барои солҳои 2021-2025 вазорати саноат ва технологияҳои нав вазифадор гардид, ки якҷо бо дигар вазорати идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ камбудиҳои соҳаро ислоҳ намуда бо истифода аз тамоми захираву имкониятҳои рушди саноатро тақвият бахшанд. Супориш дода шуд, ки дар самти коркарди ашёи хоми ватанӣ то маҳсулоти ниҳоӣ дар дохили кишвар тадбирҳои амалӣ андешида шуда истеҳсоли маҳсулоти рақобатнок ва содироти он афзоиш дода шавад. Зимни таҳлили вазъи соҳаи энергетика ба хусус тавлиди нерӯи барқ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки дар соли ҳисоботӣ ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ дар кишвар 22,4 миллиард киловаттсоатро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2023 567,6 миллион киловаттсоат ё 2,6% зиёд мебошад.
вале дар соҳаи энергетикаи кишвар бо вуҷуди супоришҳои додашуда ҳоло ҳам як қатор мушкилотҳои ҳалталаб боқӣ монданд, ки ба раванди истеҳсол ва ҳаҷми таъминоти барқ таъсири манфӣ расонида истодааст. аз ҷумла талафоти нерӯи барқ, ки то ҳанӯз дар сатҳи баланд ва ташвишовар боқӣ монда, соли 2024 20%-ро ташкил додааст ва сатҳи нопурраи ҷамъоварии маблағи истифодаи нерӯи барқ, ки дар ин давра ба 91% расонида шудааст, аз ҷумлаи мушкилоти ҳалталаби соҳа мебошад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба ин вазорату идораҳои марбутаи соҳаро вазифадор намуданд, ки татбиқи саривақтиву босифати лоиҳаҳои кам кардани талафоти нерӯи барқу таъмин намоянд. зарур шумурда шуд, ки доир ба ҳарчи зудтар ҷорӣ намудани низоми билингӣ ба ҳисобгирии пурраи истифодабарандагони нерӯи барқ ва якҷо бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ саривақт ҷамъоварӣ кардани маблағи нерӯи барқ чораҳои қатъӣ андешида шавад. дар паёми президенти кишвар таъкид гардидааст, ки аз моҳи майи соли 2027 аз ҳисоби истеҳсоли нерӯи барқ дар нерӯгоҳи Роғун ва силсилаи нерӯгоҳҳои дарёи Вахш норасоии нерӯи барқ дар кишвар пурра, бартараф ва Тоҷикистон ба истиқлоли комили энергетикӣ ноил мегардад. вобаста ба ин роҳбари давлат ба ҳукумати кишвар ва дигар масъулон супориш доданд, ки корҳои сохтумониро суръат бахшанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни таҳлили вазъи соҳаҳои иҷтимоӣ таъкид доштанд, ки бо мақсади баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия ва амалигардонии ислоҳоти соҳаи маориф дар кишвар стратегияву барномаҳои мухталиф қабул ва амалӣ гардида истодааст. ба вазорату идораҳои дахлдор супориш дода шуд, ки барои татбиқи пурра ва сифатноки барномаву стратегияҳои қабулшуда чораҳои саривақтӣ ва қатъӣ андешанд. супоришҳои дигар ба сохторҳои марбута барои баланд бардоштани сифати таҳсилот дода шуд. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки дар соҳаи тандурустии кишвар тарки вазифа кардани табибон ва дигар кормандони соҳаи тиб дар бахши давлатӣ ташвишовар гардидааст. бо дар назардошти вазъи зикршуда супориш дода шуд, ки вазорату идораҳои соҳа бо роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ барои ҳалли камбудиҳо тадбирҳои иловагӣ андешанд. президенти кишвар бо назардошти ҳадафҳои олии давлатдорӣ ва мураккаб боқӣ мондани вазъи ҷаҳон ва минтақа супориш доданд, ки дар самти кор бо аҳолӣ нақшаҳои тасдиқ гардида таъмин шуда баргузор намудани чорабиниҳои сиёсиву фаҳмондадиҳӣ, ҳарбиву ватандӯстӣ, фарҳангиву фароғатӣ ва варзишӣ вусъат дода шавад. сарвари давлат аз фаъолони ҷомеа ва шаҳрвандон риояи ҳатмии талаботи қонунҳо дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим ва дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдакро талаб намуданд. таъкид гардид, ки то охири соли 2024 дар доираи нақшаи чорабиниҳо ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар кишвар аз 28800 иншооти ба нақша гирифта шуда беш аз 18200 иншоот бунёд гардидааст, ки 63% нақшаро ташкил медиҳад. дар фароварди сухан президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бори дигар аъзои ҳукумат, роҳбарони дигар сохтору мақомотҳои давлатӣ, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳоро вазифадор намуданд, ки бо истифода аз имконияту захираҳои мавҷуда барои бартараф намудани камбудиву норасоиҳои дар маҷлиси имрӯза зикр гардида ва супоришу вазифаҳои гузошташуда масъулияти шахсӣ дошта бошанд. мавзӯи дигар. дар мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба шарҳу тавзеҳи нуктаҳои асосии паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш баргузор гардид. нотиқон оид ба аҳамияти бузурги паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ ва дастуру супоришҳои пешвои миллат дар рушди Тоҷикистони соҳиби истиқлол, нақши мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун неҳоди мусоидкунанда ба ҳифзи ҳуқуқҳои инсон дар самти баландбардоштани маърифати аҳолӣ ва қабулу баррасии муроҷиатҳои шаҳрвандон сухан гуфтанд.
дар мизи гирд оид ба шарҳу тавзеҳи паёми навбатии пешвои миллат ба маҷлиси олӣ роҳбарият ва масъулини ваколадор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳуқуқшиносон ва дигар намояндагон иштирок намуданд. Зимни суханронии иштирокчиён изҳор доштанд, ки сарвари давлат зимни ирвояи паёми навбатии худ ба маҷлиси олӣ таъкид намуданд, ки дар раванди бунёди ҷомеаи пешрафта ва адолатпарвар масъалаи ташаккули маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон нақши калидӣ дорад. ҳоло дар кишвар барномаи сеюми таълим ва тарбияи ҳуқуқӣ барои солҳои 2020-2030 амалӣ шуда истодааст. Масъалаи дигари муҳим, ки дар низоми ҳуқуқии кишвар нақши калидӣ дорад, таъмини волояти қонун буда, он меҳвари фаъолияти мақомоти ҳокимияти судӣ ва ҳифзи ҳуқуқ ба ҳисоб меравад. Таъмин намудани дастрасӣ ба адолати судӣ ва иттилоот оид ба фаъолияти судяҳо, муҳокимаи ошкоро ба одилонаи судӣ ва таҳкими қонуният, пешгирӣ кардани содиршавии ҷиноят, эҳтиром ба қонун ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд мусоидат менамояд. амалӣ намудани меъёрҳои конститутсия ба мо имкон дод, ки пояҳои устувори ҷомеа ва давлатро созмон диҳем, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро таҳким бахшем, рушди устувори иқтисодии кишварамонро таъмин намоем, барои ҳар як шаҳрванди мамлакат шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро муҳайё созем. дар паёми навбатӣ масъалаҳои сиёсати давлатӣ, ҷавонону занон, ҳадафҳои стратегии мамлакат, рушди технологияи рақамӣ ва дигар масъалаҳои ҳайотан муҳими мамлакат таҳлилу баррасӣ гардиданд. бо мақсади шарҳу тавзеҳи паёми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ дар мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиш доир гардид, ки дар он масъалаҳои муҳимтарини ҳаёти мамлакат, ки дар паём баррасӣ гардиданд, таҳлилу матраҳ карда мешаванд. қайд шуд, ки суханони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳар шаҳрванди Тоҷикистон аҳли заҳмати гуногун касб шиёри ҳамешагии худ қарор медиҳанд ва гуфтаҳоро аз паёми президенти мамлакат, ки тимсоли ҳуҷҷати камназири давлатсозӣ мебошанд, сидқан ва самимона қабул ва онро ба таври ҳамешагӣ дар амал татбиқ менамоянд. тандурустӣ дар баробари дигар соҳаҳо дар сиёсати давлатии Тоҷикистон мақоми хоса дошта, дар ин самт пайваста тадбирҳо андешида мешаванд. бо дастгириҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тандурустии мамлакат рушд намуда, барои кормандон беҳтарин шароити корӣ муҳайё гардидааст. беморхонаи марказҳои саломатӣ бо таҷҳизоти тиббии муосир муҷаҳҳаз гардиданд, ки ба сари вақт ташхису табобат кардани беморон ва шифо ёфтани онҳо мусоидат менамояд. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олӣ низ ҷиҳати пешрафти ин соҳаи муҳими иҷтимоӣ дастуру супоришҳои мушаххас дода шуд. соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлати Тоҷикистон ба шумор рафта, дар даврони истиқлоли давлатӣ бо маром рушд мекунад. роҳбарияти олии давлат ҳукумати мамлакат ҳанӯз аз солҳои нахустини соҳиби истиқлолӣ ба рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, танзими фаъолияти соҳа ва таҳкими пойгоҳи моддию техникаи ин самти афзалиятнок ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ намуд ва дар марҳилаи кунунӣ тақвият ёфта истодааст. барои рушди соҳа давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул гардида, марҳила ба марҳила татбиқ карда мешавад. бо татбиқи санадҳои мазкур соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шакли комилан нав рушд дорад. ба маълумоти омурии соли 1990 дар ҷумҳурии Тоҷикистон 2862 муассисаи тиббӣ фаъолият мекард. ҳоло ин шумора ба 5161 адад расидааст, яъне миқдори муассисаҳои тиббӣ 2 маротиба зиёд гардид. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёмашон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд, ки дар 33 соли соҳиби истиқлолӣ ғайр аз таъмиру таҷдиди муассисаҳои мавҷудаи соҳаи тандурустӣ бо истифода аз ҳамаи имкониятҳо 3076 муассисаи нави тиббӣ бунёд карда шуданд. дар ин росто ёдовар шудан ба маврид аст, ки соли сипарӣ гашта зимни сафари кории хеш ба шаҳру навоҳии гуногуни мамлакат бо иштироки бевоситаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ даҳҳо муассисаҳои хуштарҳу замонавии тиббиву табобатӣ дар вазъияти тантанавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. ва инчунин бо мақсади таъмини беҳтарсозии ҳолати инфраструктураи шабакаи муассисаҳои тандурустӣ дар соли сипарӣ гашта, яъне дар соли 2024 аз тамоми сарчашмаҳо дар ҷумҳурӣ 115 адад муассисаҳои тандурустӣ сохта ва ба истифода дода шуданд. инчунин сохтмони 112 муассисаҳои тандурустӣ айни замон идома дорад. ҳамзамон бо ин дар ин муддат дар
366 муассисаҳои дигар таъмири асосӣ гузаронида шуд ва айни замон 80 муассисаҳои дигар таъмири асосӣ гирифта истоданд, яъне дар 80 муассисаи дигар таъмири асосӣ гузаронида шуда истодааст. ҳифзи саломатии аҳолӣ ки гарави пешрафту муваффақиятҳои ҷомеа мебошад, аз ҷумлаи вазифаҳои муҳимтарин давлати тоҷикистон эътироф шудааст. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси олии мамлакат таъкид намуданд, ки ҳукумати кишвар барои таъмин намудани фаъолияти босамари муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ ба аҳолӣ пайваста тадбирҳои заруриро амалӣ мегардонад. Бо назардошти дар сиёсати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун самти афзалиятнок қарор доштани соҳаи тандурустӣ, ислоҳот дар ин соҳа бо сурат ҷараён дорад. Масалан, сохта ба истифода додани муассисаҳои нави тиббӣ ва муҷаҳҳаз гардонидани онҳо бо навтарин таҷҳизоти ташхису табобат бо маром идома дорад. дар паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мақоми олии қонунгузори мамлакат таҳлили вазъи иқтисодии кишвар мавқеи калидӣ дошт. зимнан таваҷҷӯҳ зоҳир кардан ба рушди иқтисоди рақамӣ падидаи тоза дар низоми иқтисодии мамлакат дониста мешавад. дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари дигар соҳаҳои муҳими ҳаёти ҷомеа ҳамзамон ба масъалаи рушди босуботи соҳаҳои иқтисоди миллӣ, пешгирии таъсири хавфҳои эҳтимолӣ, истифодаи самараноки иқтидорҳои мавҷуда, ташкили корхонаҳои истеҳсолӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ, ташаккули иқтисоди сабз, суръат бахшидан ба раванди рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ, инкишофи нерӯи инсонӣ ва истифодаи васеъи ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. این اقدام نیک جهتی وسعت بخشیدن به رشد اینوواسیون و الکترونیکی اقتصادیات مملکت نگرانیده شده است که به واسطه به رشد اقتصادیات در راه رسیدن به هدفهای استراتژیکی زمینه استوار می‌گذارد. از جانب صدارت فاکولته اقتصاد و اداره دانشگاه دولتی کلاب برگزاری کنفرانسیا و همایش‌ها، تشکیل سمینار و میزهای مدور در دوام سال تحصیل و سالهای آینده بخشیده به اعلان سالهای 2025-2030 سالهای رشد اقتصادیات رقمی و اینوواسیا علاقه نقشه چاره‌بینی راه اندازی گردیده است. کلکتیو کافدراهای تخصصی فاکولته موظف گردیده ایم که نشر وسایل دستورهای تعلیمی متدی و از جانب محققان دفاع رساله‌های نامزدی در این سمت برام مانده شود. با در نظر داشت این ضمن ارائه پیام نوبتی، پیشوای ملت محترم امومالی رحمان تاکید نمودند که در نظام تعلیمی مؤسسه‌های تمام زینه‌های تحصیلات کسبی رویه آماده کردن برنامه‌سازان و دیگر اختصاص‌های ضروری برای رشد اقتصادی رقمی و برنامه‌سازی جاری کرده شود. در این روند مهیا کردن شرایط بهترین برای تربیت کادرها، پیشنهاد نمودن امتیازهای گوناگون، هوسمندگردانی متخصصان سمت تکنولوژی‌های اطلاعاتی و بازآموزی در مؤسسه‌های پیشقدم خارجی ضرور دانسته شد. دانشگاه دولتی کلاب به نام ابو عبدالله که در آن دو فاکولته اقتصادی فعالیت می‌کنند، مالیوی اقتصادی و اقتصادی و اداره، سفارش‌ها گرفتند حداقل در یک هفته یک مرتبه وابسته به بلند برداشتن فرهنگی مالیوی، یعنی بین دانشجویان میزهای مدور، محفل‌های علمی گذارانیم. در دانشگاه دولتی کلاب سال گذشته اختصاصی نو با نام اقتصاد رقمی در نزد فاکولته اقتصاد و اداره گشوده شد. در نزد کافدرای مالیه و قرض محفل معرفت مالیوی فعالیت می‌کند که ماه دو مرتبه بین دانشجویان وابسته به موضوعهای گوناگون اقتصادی خصوصا معرفت مالیوی، معرفت اندازه‌سپاری دانشجویان با کارشناسان بحث و مناظره‌ها می‌نمایند. در رابطه با این اثنای ارائه پیام از جانب رهبر دولت پیشنهاد گردید که در زمینه دانشکده تکنولوژی و منیجمنت اینوواسیونی شهر کلاب دانشگاه اینوواسیا و تکنولوژی‌های رقمی تأسیس داده شود. با این دانشگاه مقام پایگاه اساسی تیار کردن متخصصان سمت مذکور داده. علاوه بر این در همه مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی کشور فاکولته و کافدراهای داخلدار تأسیس داده شود. پیشوای معظم ملت اعلان نمودند سالهای 2025-2030 را سالهای رشد اقتصادی رقمی و اینوواسیا و در این زمینه جهت رونق بخشیدن به این ساحه اعلان کردند که در زمینه دانشکده تکنولوژی و منیجمنت اینوواسیون در شهر کلاب تأسیس دانشگاه اینوواسیا و اقتصاد رقمی به نقشه گرفته شده. روند عملی شوی این سمت در
базаи донишкадаи технология ва менеҷмент инноватсион дар шаҳри Кӯлоб таъмин карда шавад. Муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор карда шуданд ки ҷиҳати кушодани кафедраҳои соҳавӣ ва инчунин факултаву ихтисосҳои соҳа масъалагузорӣ карда раванди татбиқи ин масъаларо дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои ба нақша гирифташуда таъмин намоянд. таъкиду супоришҳои президенти мамлакат дар самти тақвияти соҳаи иқтисоди миллӣ, ташаккули иқтисоди сабз, суръат бахшидан ба раванди рақамикунонии хизматрасониҳои давлатӣ, инкишофи нерӯи инсонӣ ва истифодаи васеъи ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ, беҳтар намудани сатҳу сифати дониш дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот, баландбардоштани сатҳи маърифати аҳолӣ метавонад ба ҳайси масоили мубрами замони муосир мавриди арзёбӣ қарор гиранд ва ҳамчунин барномаи мукаммал барои муназзамсозии рушди соҳаҳои мухталифи ҳаёти ҷомеа мусоидат менамояд. ширинҷон сафарзода сайфиддин исмоилов аз шаҳри Кӯлоб барои барномаи навид. با افتخار 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه باباجان غفورов بنیاد و با استفاده دهی 2015 انشاءات با نقشه گرفته شده کار در این سمت اوج تازه میگیرد. بنیاد چند کارخانه‌های نوی صنعتی از جمله انشاءات جشنی میباشند که علاقه ساختمان اساسیشان انجام یافته، در آنها وصل و نصب دستگاه و تجهیزات جریان دارد. яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакат бо бунёди корхонаҳои нав ташкили ҷойҳои нави корӣ мебошад ва бо мақсади расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноати кунонӣ бо сурати мамлакат дар шаҳру ноябҳои вилояти Суғд тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида то соли 2026 бунёди беш аз 700 корхонаи хурду бузурги саноатӣ ба нақша гирифта шудааст. тибқи маълумотҳои оморӣ дар вилоят танҳо давоми соли 2024 беш аз 160 адад корхонаи нави саноатӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо истифода аз дастгириҳои давлатӣ сохтмони як қатор корхонаҳои саноатӣ идома дорад. аз ҷумла ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Суғдметалл яке аз чунин корхонаҳои нав буда дар он истеҳсоли профил ва қубурҳои оҳанӣ ба роҳ монда хоҳад шуд. зимни бо оъзизи раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода иттилоъ дода шуд ки корҳои сохтмонӣ дар корхона ба анҷом расида васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти итолиёвӣ бо ҷалби мутахассисон аз Италия ҷараён дорад. корхона метавонад дар як сол то 50 000 тонна маҳсулоти воридотивазкунанда истеҳсол намояд. раиси вилоят бо ёдоварӣ аз нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ иброз дошт ки ҷиҳати вусъат бахшидан ба раванди бунёди корхонаҳо ва навсозии хатҳои технологӣ бояд аз тамоми имкониятҳо истифода шавад. сипас роҳбари вилоят бо сохтмони корхонаи истеҳсоли равғани ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хубҷам Инвест шинос гардид. самти асосии фаъолияти ин коргоҳ асосан барои истеҳсоли равған нигаронида шуда дар як шабонарӯз метавонад то 200 тонна ва дар як сол то 72 000 тонна равған истеҳсол намояд. дар сехҳои иловагии корхона ҳамзамон истеҳсоли собун ва хӯроки чорво ба роҳ монда шуда дар маҷмӯъ то 200 ҷойи нави корӣ фароҳам оварда мешавад. баробари ба кор андохтани коргоҳ талаботи вилоят ва то андозаи ҷумҳурӣ ба равғани истеъмолӣ қонеъ гардонида мешавад. раиси вилоят бунёди корхонаҳои навро барои баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ муҳиму саривақтӣ арзёбӣ карда барои татбиқи пурраи лоиҳаҳо, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти ватанӣ, зиёд намудани содироти маҳсулот ба хориҷи мамлакат супориш дод. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Чаврак аз ҷумлаи дигар корхонаҳои бунёдшаванда дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда таҳти таваҷҷӯҳи роҳбари вилоят қарор гирифт. корхонаи мазкур асосан истеҳсоли маҳсулоти пластикӣ аз қабили зарф ва қуттиҳоро ба роҳ монда, ҳамчунин барои ғунҷоиши то 1000 тонна маҳсулот яхдон бунёд кардааст. зимни сафари корӣ ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров раиси вилояти Суғд ҷараёни корҳои навсозиро дар кӯдакистони деҳаи Шамсободи ҷамоати деҳоти Исмоил мавриди назар қарор дод. бинои кӯдакистони мазкур солҳои тоълонияи фаъолият надошт ва акнун бо маблағгузории мақомоти иҷроии ҳокими давлатии ноҳия ба таҷдиду навсозӣ фаро гирифта мешавад. бинои муассисаи мазкур дуошёна буда дорои 12 гурӯҳ мебошад ва он барои таълиму тарбияи 240 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст. дар деҳаи Шамсобод 3000 аҳолӣ истиқомат дошта талабот ба боғчаи бачагона калон мебошад. роҳбари вилоят иқдоми мазкурро саривақтӣ
ва иҷро гаштани яке аз дастуру супоришҳои президенти кишвар унвон кард. зеро зимни ироаи паём пешвои миллат таъкид доштанд ки дар ҳар як маҳаллаи аҳолинишин ки дорои 100 оила мебошад бояд ҳатман як кӯтакистон бунёд карда шавад. маврид ба ёдоварист ки ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи бобоҷон ғафуров бунёду ба истифодадиҳии 2015 иншоот ба нақша гирифта шуда кор дар ин самт ҷараён дорад. хабарҳо аз хориҷи кишвар. тағйирёбии иқлим ба ҳайвоноту набототи сайёра таҳдид мекунад. баъд аз як таҳқиқот олимон маълум намуданд ки гармшавии сайёра ба нобуд шудани ҷонварони обҳои ширин сабаб хоҳад шуд. дар ҳиндустон робот-сагҳоро намоиш доданд. технологияҳои нав дар артиши ҳиндустон истифода мешавад. шарҳи пурра ин ва чанд хабари дигар дар саҳифаи навбатии барнома. ба ҳар чорумин намуди ҷонварони обҳои ширин хатари нобудшавӣ таҳдид мекунад. ин хулосаро муҳаққиқон дар гузориши наве ки дар маҷаллаи неча нашр шудааст баён доштанд. онҳо 23 аза 5000 намуди ҳайвоноти обҳои ширин